Ди-фильм представляет. ҳамаш майла, қариб 30 рафтаи кайзан мегирӣ? Блин, духтари ҳалол намондааст ки гирем. Инаш ваяш ин. Биёмон. Пас ба ман гӯй, кани бача ҳалол дар куҷост? Ба ман нишон де? фаромӯш накун. Занони пок барои мардони пок ҳастанд ва мардони пок барои занони пок. аз паси худат шав.